Салом. Салом алейкум бачаҳо. Бачаҳои тоҷик ҳама каса салом алейкум. Дар як ҷо кор кардем. Қатъи ҳамин се бачаи тоҷикро қатъи кор кардем. Дар як ҷо сумон мондагӣ буд. Дувунимо се моҳ давидем аз қафои сум. Натонистем сума гирифта. Ҳамин дидем акаи колияра чӣ мекардам, хеле ёрдам мекард бачаҳои тоҷика. Инстаграм акай, Инстаграм, Ютуб. Ака гуфтам короче илтимос Чанд номеро макофтем? Хела кофтам, ҳамин чӣ кардам? Примерно. Я 3-4 рӯз кофтам, да. 3-4 рӯз. Бародаро чӣ гуфтанд? Ина дидем ки бародар 3-4 рӯзда мақсад амо биромад 2-3 рӯз кашид. 100 чанд сум пул буд браиска ҷон? 165 000 буд. Мақсад мо гирифтем дар байни 2-3 рӯз. Намехоҳем ҳамон бародароро мисол нишон диҳем ки буданд чӣ буданд. Кор ба хубӣ, ба хушӣ, ба хирсандӣ анҷом ёфт. Мақсад кадом бародаре ки дар ҳақиқат намехоҳад ки мисол ҳамин видеоша бурорем чӣ кунем, пули ҳамин бародароро баргардонем, иншааллоҳ ба хубӣ, ба хирсандӣ ягон видео намекунем. Чӣ гуфтани ба подписчикои ма бародар? Ба подписчико гуфтагим ки подписатсия кунанд акада. Мадам подписатсия кунем бародар. Канал дорӣ? Канал надорам, Инстаграмам да. Инстаграму чия буду? Имом Назаров Расул. Имом Назаров Расул. Дастгирӣ кунем Инстаграми ҳамин додарака. Кадоме ки боварӣ надора, ба худо қасам нави мада нависем, ма медонам ака чӣ хели одамай, чӣ хели кард. Ҳақиқат чагам. Ина пула нишон те бародарора ки ина ҳама сумо дар дасти ман бразка. Ӯ ки бо мардум нагӯяд ки мақсади хела ба худо дар ҷони одам задага. Ина бародаро 80,000 сум дар дастиш нахта додем, вайша онлайн мегузаронем бародарҷоно. Боқӣ подписатсия, лайк, комментарияҳои хуб. Комментария бародаро история кунем ки ҳамин бародароимона ки дад карданд. Короче обращаться кунанд ҳамин акада, ҳамин ака туғрӣ мекунад. Иншааллоҳ. Баъд гуфтани чақа кор карде бас карде? 12 рӯз, 13 рӯз. Диде ки намешава? Дидем намешава, гуфтем короче. Ваъдатон кард ки иште пул метиҳем? Ина пага рӯз дига, ина хела строй кард. Чӣ гуфтани ҳамин бачаҳои строй карда ки? Бачаҳои строй карда гуфтанем ки бисёр кор накунанд. Да, ҳамун гапои ма 10-12 рӯз. Дидем ки нашид, аванс панс надод, лучи Булишпен ша тоҷикӣ гавза. Булишпен. Ҳуй бихирем. Тамом. Зинда ва саломат, сарбаланд Хонаобод. Лайк, подписатсия, комментарияи хуба фаромӯш накунед. Боқӣ дар паноҳи Аллоҳи меҳрубон. Хайр.